Салом дӯстон, хуш омадед ба канали ман. Имрӯзи видеои мо сатракҳои новинка. Мо дар шаҳри Новосибирск Хиловский рынок Себи қарор дорем. Мана инҷо дӯкони мо духтуро. Магазин остановка 19. Рӯзи сешанбе рӯзи выходной мо, дигар рӯз аз соати 9 то соати 8 магазини мо яъне кор мекунад. Рӯзи сешанбе выходной. Марҳамат ромулкаи занҷиракдор беҳад бисёр мепурсанд охир он вақт. Нунамуд расветкаш аст. Вибор кунед кадом расветкаш мо махлул, скриншот кунед партои номерои мо ватсаби манба. Метавонед шапкачи иксак бошед, метавонед наоборот кир бошед. Мана намехеҳа ромулкаи занҷиракдор. Мана се намуд дигаш. Якташ сафеди сабсафед инаш. Такош нигин дорад. این آخر رنگش باشد سویتی یعنی شیر رنگ انخترش شیر رنگ انا پشتش پس سیکونجا انا من نمودو ساخته دخترش دخترام نو نمود رسویتکا کدام رسویتکاش مخصوص سکرین شاپ کنید پرتای نمرای ما واتسابی من به دستافک یعنی از شهر نوسیبیرسک به تمامی شهر روسیه روان کرده میشد. اینش باشد رومولکای براشکا دار متریالش کالیفرنی های کانچ نمیشد پرت نمیزند. материалҳои беҳтарин духтуро ромуло 100% ҳамаш яъне бо дараҷаи олӣ качествоаш беҳтарин ҳамаш яъне духташ ба нархаш ба ҷавобгӯ барое ки беҳад ромулакҳои хушрӯ шапкачош круглӣ анамин брошкачошу дигар ромулбон пошта яъне гирифта кара мешавад брошкаи оҳанин яъне пушташ манхед секунҷи калони хушрӯ ну намуд инам расветкаш аст. марҳамат кунед ки ба кадом расветкаш махӯ скриншот кунед партоед. фақат амин скриншот кунед живой видеоҳое ки ман аллакай барои шумо живой видео гирифтам аҳмин скриншот кунед барое ки барои ман фаҳмо шавад ки аллакай живой видеоҳое ки ман карам ҳамиҳо наличи дасти ман ба ҳаст барои фурӯш духтаро. нигоҳ кунед сари мадилби чиқар хушро як скромне ҳамин расветкае ки живой видео кирагӣ ҳамаш ҳаст барои фурӯш духтаро. доставки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон карда мешавад тариқи почти Россия духтаро. доставка 1 килош 400 рублӣ. маслан якта шарф гиридам ҳамин нарх мегирад румол гирид то 8 грамм гирид яъне 400 рубл 1 кило мешавад. балаквал мехе балаквалакои мана хушро як дарозиша нигоҳ кунед сахт дароза нест сахт коротки ҳам не духтаро. ин расветка ки рӯи экран мебинед наличи ҳаст ниҳо 12 намуд расветка духтаро ки ба кадом расветкаш махӯ скриншот кунед не скриншот кунед отметка кунед партоед бисёр савол метиҳанд баъдиги видео ман аллакай ютубем партам апа сурчи партоед ё ки ман скриншот кар натонистам ё ки ман вайкар натонистам отметка кар натонистам бисёр савол мешавад. беҳад осон духтаро скриншот кунем отметка монем беҳад осон. ман бовар кунед ҳар як касби сурат партофта наметавонам аз сабаби ки ин видеое ки ман месозам инҳои ман масалан 2 соат 3 соат ҳар ҷое ки телефон сообщение пур сурат пур ёфта ҷамъ карда сони монтаж мекунам. барои ҳамин ман ҳар як одам сурат бафта наметавонам. фақат ҳамин рое ки ман аллакай видеои живой видео ки карагӣ скриншот кара парта дар рӯи ҳамин масалан барои шумо ёфта фурӯхта метавонам барое ки аллакай живой видео монанда маълум ки ҳамин чиз ман ба ҳаст аллакай барои фурӯш. барои ҳамин духтаро ҳаракат кунед ки ман фақат скриншот партаед. ромалакои Дубай инҳо балаквали калони хушро инҳо майдачи не духтаро инҳо калони хушро дароз туша бара мегирад пуштош дарози хушро монохташ нигинош маълум аҷилош маълум материали ки аллакай ман шумо нишон досям маълум ки чӣ хел бор инҳо моли Дубай духтаро беҳтарин ки ба кадом расветкаш махӯ беҳад расветкаш бисёрина 12 намуд расветкаш аст. скриншот кунед партоед
آخران وقت یعنی رسویدگاهی رومالکای به حد بسیار آورسیم برای که رنگای بسیارتر طلب کردن دخترها. نگاه کنید هر یک رسویدگاه ها پیش وقتا 5-6 نمود بود، حاضر الکه 10-12 نمود رسویدگاه شما آورسیم برای فروش. این رسویدگاه هست همش برای فروش. مانا هم بلک و امور هم новинка دخترها، новинка. این رسویدگاه که روی اکران بینین наличие هست. اینم رسویدگاهش بسیار 12 نمود به فکرم. پره همه جاش نویسیدگی، جای خالیش نیه، مترالش خفصی خوشروه. 12 نمود این رسویدگاه که روی اکران بینید الکه наличие هست. حرکت کنید در همه جوای ویدیو هم التماس دخترها صورت پرتید که برای من هم آسان‌تر، برای که من الکه میدونم که میسیویتا منبع هست جوای ویدیو. برای همین من جوای ویدیو میگیرم که برای شما معلوم شود سیویتا. Например, видеовизовки духтароки менан тамома видеовизовка свето дига метавад. Масалан, намехе живо видео мекунам, ҳаққонами свето меғалтад. Барои ки агар камтар ҳами светои пудра, масалан светое ки бенур дига натавад, итак ҳами свето ҳамин. Барои ки аллакай инҳо обични простои видео ки гирифта мешавад. ҳам балаквал духтарои ҳам беҳад материалаш наз Калифорния саб букад нигин дорад. 7 نمود رسویدگاهش هست. انا روزی با نور به نور همین رسویدگاه همش هست наличие به دخترها. انا من جوای ویدیو که من نشان دادم همش هست наличие به دخترها. مثلا این مدل‌ها که بسیارتر ممکن سویتاش هم نباشد برای فروش، از سبب که سری مدل و مثلا سری آدم به چقدر میستاد. بسیار دختران پرسن که سری مدل انگیش چقدر باشد یا چقدر نمودش درازیش کوتاگیش. برای همین من سری مدیلانگی دیگه سویتی که منندم نباشد میمونم که برای شما فهمو شود کتا. اینم балаква завязка که ها. های من همیشه برای شما نشان دادم که درازیش چی خیلی ها سخت درازم نیست، سخت کروتکی هم نیست دخترها. خواهید بستم باشید. خیلی من بندی کشای. خواهید بابچه که پیشم باشید، خواهید بستم باشید. چخیل فوراد نه میپوشید این رو ملکایا. این звездочкаш не ахудаш ягон нигин ям то амхе ахудаш на тарзи бастанаш сохту намуду духту размераш духтаро намиха. اینجا هست با балаклавакои калон-калони ҳо майдичини ҳо калони хушрӯи ҳо ям мана пушчам нигоҳ кунӣ чиқадр дарозаки хуш шурӯа. материалаш тиканду байски ҳоям беҳад удобни саб букаки мулоимак калониш. расветка ки рӯи экран бинед ҳамаш ҳаст наличие беҳтарин свето, беҳтарин намудакош. این расветка ها هست برای فروش دخترها. تمام لباسی که شما با یعنی لباسنا هست اگر سویت میخواید الکه همه سویت ها هست برای فروش دخترها. بهترین سویت و رنگ ها هست برای شما که چخیلش معقول باشن. میتونید به حضور اهمی ویدیو ما تا آخر ویدیو نگاه کنید. آخرش به دیتسکی ما شاپچکای ما گیپس های ما تا آخر ویدیو نگاه کنید. اهمی ویدیو همه چیزشه میبینید. شرف، سطر، همین балаклава، кнопка، бе кнопка همه چیه مییابید. اینها турецки балаклавакои турецки духтаро манжет дорад. 7 намуд расветкашаи сафед сиёҳ манами расветкаи ки рӯи экран бинед ҳамаш ҳаст барои фурӯш. хел турецки сари маделба ами сохту намуду духташ духтаро.
مثلا شما با کدام نمودش مخول باشد، یعنی اهمیت ویدیو با که مثلا من درباره همین سطر چیزی گفتم گذارم، یا کلونیش یا مترالش یا مثل دختو نمودش نم балак валчо пай намуд расветкаша. расветкаш аллакай барои шумо маълум, яъне светош маълум ки чӣ хел свет инҳо. насари моделба духтаре ки масалан ҳамин сари моделба поштагӣ аллакай ҳамин чизо барои ки ҳамин чизои поштаи ҳоям реклама мекунад, яъне баъд моям харидоре мекунем. дубайски ромалакои калон беҳад мулоимак. нигоҳ кунед, калони хушрӯ. ну намуд мана расветкаша. расветкаи ки рӯи экран дидид ҳамаш наличӣ ҳаст. ба дараҷаи калони хушрӯ пуштатона мегирад. занакои буз балабан беҳад нас калон. калони хушрӯ агруд поён пуштошам пуштатон ки мегирад, яъне тахта пуштоям хушрӯ маҳкам кунад, ки материалаш беҳад пахтагини мулоимак. фақат ҳамин живои видео ба аҳамияти духтаро. живои видео ки ҳаст ҳамин ба аҳамиятид ки кадом намуду сохту духту свет. ромалакои манжетдор духтаро. мана манжетош ҳамихел ғафси хушро нигинош намепарад, нигиноша мустаҳкам. да намуд ҳаминам расветкаш аст духтаро. ҳамин сифаи видеои мо ҳамаш расветкое ки видео карем барои ки бори нав ҳамаш ҳамин почти 10 намуд 12 намуд расветка ҳаст. 3 намуд 4 намуд не ки ҳамаш аз 6 боло почти 10 намуд 8 намуд расветкаҳо ҳаст наличива. нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯ. як манжеташ қолиби рӯтон мегирад. хушрӯ. кадом расветкаш махул скриншот кунед партаи духтаро. химар инҷоба 5 намуд расветкаш аст. хоҳед маскакарм бошид, хоҳед амткарм бошид. дарунаш ба резинкаша барои ки пешпа набиёд пешони сартон ба хушрӯ истад. материал калифорния. нигиндор мана нигинош намепарад. инҳоям хушрӯ. пешаш прамой. расветкаҳо ҳамаш ҳаст наличива. хоҳед маскакарм бошид, хоҳед манашкакарм бошид, хоҳед полни таки манатон бамгирид. 3 вариант кара, яъне пошти метавонед. ин 5 намуд расветкаш ҳаст наличива. калона кагна агруд поён хушрӯ пуштоиам маҳкам мекунад. ин сохта намуду дохташ. инҷоба ҳаст химарҳои парпар. боли сараш яъне калифорния 3 ҳамин қаваташ парпараш шифон. калонака ки хушрӯ. барои ҳоҷиҳо ҳам мешавад, барои ки занҳоям беҳад хушрӯ. мекунед чанд намуд 10 намуд расветкаш аст. таҷрибаи наш мана пушташа гирифтам ки барои шумо пушташам маълум шавад. мана 3 қатора. барои занҳое ки шир метиҳанд, барои вақтҳои мудомна, барое ки пешаш калони хушрӯ пеши бара хушрӯ мегирад, ҳам пешаш шифон сабук барои масалан боли бачаам пошидан шир доданам удобна. сабук яъне ҳаво медарод. калонашо нигоҳ кунед чӣ хел калони хушрӯ. анамин расветкаҳо ҳаст наличива, яъне живо видео карем. агруд анча поён духтаро. пуштошам ҳамиқа дароз. инҳо сахт калони ҳамин поён фурдомдагиам не сахт майдиам не то ҳамин биқинотона маҳкам. ҳамин расветкае ки живо яъне видео карам 10 намуд расветка ҳаст.
ба ҳузур яъне занҳои ширмидодагиам ҳамин сатраҳои маҳкама бошанд, ба ҳузур яъне шир дода боли ҳамин фарзандаям ҳамин яъне шифон ки бошанам сабукак. ромулои кнопочни духтаро бе нигин бе ҳичи, фақат болош баҳаст яъне поинаш баҳай жемчугчаҳои мана кнопочни задагӣ. калоннаки хушро барои занакои калонсолам беҳтарин, барои занакое ки духтаро ки яъне якранг мепурсам однотонни бе ҳичи марҳамат шапкачаш кругли. калони хушрои майдача не ҳамаш агруд поён кнопочни мана поинаш ба кнопкаша дута таги яъне қуртуқашба 10 намуд расветкаш аст духтаро. кадом намуда шумо махол скриншот кунед партаед. ҳамаш расветкаҳош хадавои расветкаҳои хушро мепоштагӣ. ҳамаш духту намуду сохташ. инҷа ба ҳаст бо нигиндораш духтаро боли сараш нигиндор. ҳамин сохту намудаш. нигоҳ кунед нигинакош амахи баргак. ҳамин расветкаҳое ки рӯи экран бинед наличи ҳаст. 10 намуд расветкаш аст. инҷа ба ҳаст шарфҳои сахарни шифон боли сараш яъне нигиндор ручной работа мегӯяд. ҳамин расветкаи ки рӯи экран бинед наличи ҳаст. мана кнопочни яъне кнопкадор 4 кнопкаша хушро кнопкашки яъне мебошед. 10 намуд расветкаш аст духтаро. ки ба кадом расветкаш махол скриншот кунед партаед наси қатора узораш. ҳамаш светои нежни духтаро, светои сочни хушро. ҳам ту пошондан бихоҳай сари куклаба тарзи бастанаш беҳад мана осон хушро. расветкае ки на живой видео дидид ҳаст наличи ба духтаро. ₹800. ромулакҳои яъне шарфакҳои стилҳои турецки духтаро 1000 рубли. ҳо дутага яъне тагу рӯи ҷудо шифон тага шифони однотонни болош амхе узор хоҳед хай худашам бошед хоҳед амхе нигинакҳоиша боли сараша мондум бошед. ин наки ҷудо ранги шапочка амхе пиштакаш ба кана баша боли саратон монда мебандед. хоҳед шифон яъне шарфа худашон бошед шарфҳои турецки. узоршо нигоҳ кунед чӣ хел фасондаки хушро нежне. барои рӯзмуштагиҳоям нағз масалан барое ки тӯи маракам поштагиҳоям нежни фасони хушро стилҳои ҳозира. сафед сиёшам аст духтаро. 12 намуд яъне расветкаш аст. духтаро ки пурсидаги буданд рангои сиёша сафедаша марҳамат духтаро. ман 3-4 рӯз шуд ки видеошо мемонам гуфта духтаро ба ваъдакарагӣ будам. хай насиб мана монтаж кардам. нигоҳ кунед кадомиш махол бошад скриншот кунед партаед. ин боли сараш мана ранги ромулак кнапчашай кашид яъне ҷамъ мешавад ранги шапкача. сафед сиёш духтаро. мана амхе ромулак боли саратон мемонду мана кушола кунед амхе ҷамъ мешавад.
шифонаш, нами шарфи калонаш, боли сараш. Детский молоко, балаква 400 рубли. Дилакча 8 нмуд расветка шекли форме буред духтарчо. расветка ки яъни живой видео дидид рӯи экран ба ҳаст наличава. номерои мо рӯи экран ба WhatsApp духтаро. ҳамеша скриншот кунед партоед. масалан бисёр телефон мешавад духтаро, беист баъзеҳо занг мезананд ёки хай як бор набаштем духтаро. ҳамон чизе ки шумо билозим смс кунед, скриншот кунед, по автомат смс кунед. вақте ки масалан бенам ё дастам хор шуд ё вақте ки менависанд ё вақте ки занг мезанам магизнанда дертар ҷавоб медиҳам ё хонуба бошам хай мебим кору бор хай нигоҳ мекунам ки хай дастам хор шуд, бо смсҳои шумо албатта ҷавоб медиҳам духтаро. сатракҳои жемчугдор детский, инҳо бошад гипс, бисёр пурсида гирданд духтаро. марҳамат гипса омад, сафед сиёҳи гирдак, коричневый гирдак, иксак, мана пешакҳо шени султанка иксакашам омад, гирдакашам омад. 3 намуд яъне гирдако моҳай сафед, сиёҳ, коричневый, сиёҳ, коричневый, сери, мана фиолетовый баланд гирдак 300 рубли. мана шапочка духтаро, ки ба кадом шапочка маъқул бошад скриншот кунед партед. ҳама расветкашай, гирдакашамай, иксакашамай, ҳамин расветкаҳое ки ҳамин рӯи экран бимебинед ҳаст наличава намиҳо 250 рубли шапкачаҳо. мана пишташ мебастагиҳошамай сафед сиёҳ. резинкаҳои турецкӣ 250 рубли, зажимо 250, 300 рубли, калонош 350 рубли. хна ҳаст